Байка гуфтану он тарафи дагонаши касе қатисолишкад барои касе ҷононаши бобоҳо парвона кард ягон хеличконаши солҳои сол гузаштаку ҳарди ваҷидонаши байка гуфтану он тарафи дагонаши касе қатисолишкад барои касе ҷононаши бобоҳо парвона кард ягон хеличконаши солҳои сол гузаштаку ҳарди ваҷидонаши ҳаря рӯзои қатид будан чӣ буд медониси дурияти наздикум гам чӣ буд медониси эбама гапазм кушо пеши юда минута қадри ҳар як кори кардам чӣ буд надониси рӯзи зод рӯзудмада паримахр тижда дорӣ ки ман пеши ёча биёму гапданум ҳарбор чӣ хел азизи дилми бояд фаҳмонум шона шуд додани шавам набодо ман намонум шона мӯи саркам шид афтаандом кушода шид бо бархими хонаи шумо я таксида шиш светофор 22 секунда такси манай мошинзадай касера ҷабр дида компаксанай мерам мебинам ҷурамай мегирам то балницара мебарам шатидум бадум занг мезани мара ман у ҳолата натонистам омада то пеша дагона гуфиси ҷоз меяд барои ту намеша бояд қабистану он тарафи дагона шид касе қатисолишкад барои касе ҷонона шид бобоҳо парвона кард ягон хеличкона шид солҳои сол гузаштаку ҳарди ваҷидона шид бояд қабистану он тарафи дагона шид касе қатисолишкад барои касе ҷонона шид бобоҳо парвона кард ягон хеличкона шид солҳои сол гузаштаку ҳарди ваҷидона шид зодрӯзи ту чӣ хеле ажда дошти нагузашт мадавари ё чай ҷурам киро саргузашт имрӯза насиби мо кард диним хатакино кард пеши ёча дига касомати гапи дагонота натонисти монда заминда оту нозанида чӣ қанот мезебинеки монди ишқ ва заминда духтури ма табобаткунандаи рӯи ту неки ҷои беморда ман будум дар орзуи ту гузаштаро ёд овардам каме имрӯз ба ёдот камтара қиссае кардам ман ай ҳаёту намонда моменти ранги пешак ҷо ужен кардана неки ту соф ёд нагирифти гӯшум кардана байқа гуфтану он тарафи дагона шид касе қатисолишкад барои касе ҷонона шид бобоҳо парвона кард ягон хеличкона шид солҳои сол гузаштаку ҳарди ваҷидона шид